Салом алейкум бародаро, мо ҳоз дар бораи AliExpress гап мезанем. Камтар дертарак видеоона сабт будем, аз сабаби кор доштем дар сайто набудем. ҳоз мо шумо дар бораи AliExpress гап мезанем. Мо ҳами AliExpress аз заказ карда гирем, шумо да нишон метиҳем. Тоҷикистонда интернет магазин ҳеч ка харидор намекунад. Чӣ барои ки ҳо магазин ҳастаю, лекин чем агар магазини чӯда AliExpress харидорӣ кардем, мо да фоиз метиҳад, скидка метиҳад. ҳози дар гирем ҳами заказ кардагӣ, мо биарачки заказ кардагирем. Ҳамҷа наушник кӯтоҳ кардем. Мо мехоҳам амро шумо да нишон диҳем. Дар Тоҷикистон ҳамуро ки 250 сумҳо, 250 сум харид, 250 хариди дастафар 300 сум харидагӣ боша агар груба. Дар Тоҷикистон ҳамун 400 сум, 500 сум гирифта бо 1000 сумаш ҳам ҳаст. Лекин мо ҳамиро мехоҳем ки шумо да гап занем ки мо ҳами AliExpress тугра роста, шумо да боварӣ кунем ки ҳамҷа заказ кунам мешавад. Бо ссилка в описании мемонем ки бинем чӣ хела. Бо дар бораи AliExpress бо отдельно як видео мекунем чӣ хел сумша споридан, чӣ хел заказ кардан, как бо чӣ хел чӣ кардан дар регистрация кардан. Хай бо видеои нави мо да мемонем чӣ хел AliExpress чиза заказ кардан, регистрация кардан, бо пуша споридан. ҳози хай рафтем мо бетоқат шидестам ки ҳамун биарачкира бинем, кор фармонем ки ҳамин роста ки ҳамунҷа сурата чӣ хел ки нишон додагиай ҳамун чени ҳамун састани ҳаста. Мо ҳам худмон да бовар мехоҳем дорем ки ҳам шумо да ки шумо ҳамон заказ кунед ҳамун чиз. Уҷа да вақти соли нав шуд где-то то 90% аз скидка метиҳад. Бо вақти праздникҳои дигар праздникҳои худшон шудак як чиза ки харидид димиш падарка мебиёяд. Ҳамин сабаб ҳаста бо доставка бесплатна доставка дорад. Хай доставка тез фуратон агар бо камтар бо сум меспорем. Хай рафтем ҳоз биарачкира мебинем. Давай. Хай гардид посилкаи дигаре ки мо кас абшад кардагим, ҳамин бовар накардаги буд, мо ҳамин ҳоз нишон метиҳем ҳамуда. Хайра як тарафа мебинем, биарачкира худмона мебинем. Бачаҳо биарачки мо чӣ ки медонем Xitoy AliExpress фақат борои Xitoy рӯй мекунад. ҳам худаш AliExpress ҷои худаш Xitoy. ҳоз мо ҳамиро ҳуй мекунем, мебинем рафтем. Мо ҳоз ҳамин биарачкира ҳуй мекунем, мо биарачкира полни хати наушникҳо, короче пули управленияша полни комплект заказ кардагем. AliExpress заказ кардем где-то в течение 15 то 60 рӯза метавонад биёяд. Бисёр ҷуда дер шид, лекин бисёр озгода нависаган ки ха дер нашидаган где-то то 30 рӯза 35 рӯза, то агар ай 60 рӯз нависаган ҷуда ки дер 60 рӯз шид, агар ай 60 рӯз гузашт, шумо ҳам посилкатона мегирем, бо ҳамун пултона авради дакибитон мегзаронад. Инаи бо плюси нахая дора, агар шумо посилкатона гирифта наметонед, не метонед гирифта. Гуфтестам да ки агар наомадам, шумо да вақте ки шумо отзыв нависед, шумо да ҳамун пултона авради рӯй мекунад. ҳоз мо худшон мебинем. Упаковка без ака вақте ки омадан да ягон ҷода назана чӣ накунам гуфта упаковкаи хушрӯ кардагия ягон чӣ хел корни хафак бойна хеле шаркли чӣ хел ки дидестем зашта кардагия ки ҳам назана ягон чӣ нашавад. Упаковка нормальна упаковка да гап нест, нахидидестем вақте ки хафофи ягон чӣ намешавад. Вақте ки наметарсида ягон омадан да зад ё назад ягон ҷо шикаст нашикаст. Упаковкаро оригинальни упаковка бигаем ҳам мешавад. ина биарачки мо бестем якум бор биарачкиро бировад бестем биарачки мо ҳоз састаниша ки дар уҷа чӣ хел гуфтагия, ҳоз састани ҳамуҷаро нишон метиҳем шумо да. Инаи хо пулт чӣ хел ки дар уҷа нависта омадагия, ина пулти ки ҳамуҷа оригинале ки чӣ хел дар уҷа нишон додагия, ина ҳамун пулт ҳамун худша. ана бародарои азиз биарачки
вярачки мо чихе гуфтем наушник дора, ина наушникошон управление ҳамаш ҳаст бо хай исусу бо лекин адден русски вақте як чизе ҳаст ки ҳамира вақти чанд панҷ тоза кардани адден русай вақти ки бай дада линзаора тоза карданда ҳами яхе вақту проблема мешава барои ҳами ёфтан тоза кардан ҳам линзао лекин ҳами плюсае ки ҳамира роҳӣ кардан мо хоб рафтем мо ҳозир ҳами хича гирон мекунем чун хоб нами пултш чихе ки дар ҳаму сурат омадага чихе ки аксана кардага ҳаму пултшунак VR-очки ина VR-очки мо ина ё управление линза пеш қафо мекунем омадеса пеш қафо мекунем ина линза барои ки линзаора айди тараф ҷудо кардан наздик кардан ҳозир мо айда телефона мемонем месанҷем рафтем ва ята наушник да специальный ина инҷашонда ина ҷои наушник да ки чӣ мекунем роҳӣ мекунем мезанем намикати бо плюс наушника гӯш мекунем ҳастае ки ҳамхали VR-очкое ки бе наушника чихе гавзан вақте ки ту ягон чиза тамошо кардаисти овозои дигар мебиёяд нитое саб кини накини ки вай уже дори ҳамуда фикр хита ҳис намекунӣ бо мефаҳмӣ ки уже дигар лекин хати наушник заказ кардем шумо баъди наушника заказ кардем овози хелиш оригинал боша бо дигар хай рафтем ҳозир ҳамида телефона мемонем месанҷем давай пагнали бародаро бо як чизи дигар ки наинҷа да кришка дорам мо ҳамира да вебсайне ҳам надодага будем босма шумо нишон медиҳем ина ҳами кришкашо гум мекунем вақте ки шумо гум кардем камераро гирон мекунем метавонем қати камера бигардем бо як чизи дигар ки назаштни плёнка дорад ятай дигар плюсае ки вақте ки намехроша шумо 100% боварӣ дорем ки кор фармондагӣ нестай мо ҳозир ҳамира меканем заштни плёнка уже мода дар кор нест хоб ина мо ҳамун линзаомона тоза мекунем якм запуск телефона биёрем ида лекин телефон мемонем VR-очки дар телефон монда виртуальни очки ҳозир мо сар мекунем давай бародаро азиз мо очкиро мондаша нишон медиҳем хоб ина мо рафтем телефони мо инами бо вақте ки видеоро гирон кардем мобайнда бояд хатш боша хатш ки омад ина ҳозир мо шумода нишон медиҳем чун ина вақте ки мобайн хат шид нами хата бояд мо инҷа мобайнда хат аста ина мобайнда монем ки вақте ки видеоро мондем короче перелом нашава бо нагем ки вайрон бо ҷои наушника мемонем ҳозир наушника мондем рафтем туғрӣ мекунем ва чиш да пони истодани телефона мобайнда бояд мо туғрӣ кунем хатшда нигоҳ карда туғрӣ мекунем ина бародаро аз мо очкира мондем давай ҷиқидем о блин гарени короче айгорка промадеста наушника самолёт гузашта пеш мо хона даем короче ну да тиме кашф вай блин алло ему давай ҳозир мо як телефони дигарро биёфтем зарад мондем короче сар метиҳем короче ина VR-очки мо бародарои азиз чихе ки гуфтем чихе ки форматша нишон додан ки формати хушрӯя на самом деле формати хушрӯя зурай 100% ма да маъқул шид шумо да мехоҳам ки ҳамхали очкиёро короче бигирену кор фармонем чления зурай вақте ки дирияҷ дода мера горкада насаши овоз как мебе бои айои садада короче хабо бинен алиэкспресса бидроин тамошо кунен чанд намудаш аст илоҷиш боша нигоҳ кунен наушникат бо ина хали управление линза кад дошта боша бисёр вақте ки телефонда дорен управление линза надорад телефонда туғр намегирад ҳамин сабаб бисёрео меноманд ки короче VR-очки намешитаня туғр намегирад туда суда
нигоҳ кунед ки управление очкидор кардан ҳамин управление линзаҳошон управление ҳамин дига хиҷошон аргиш кардан пешу хафои шаванд. Майли хайҳоз бо дар видеои нави мо дар бораи AliExpress бо нақсар гап мезанем. Майли хай то видеои нав. Лайк монед, подписатсия кунед, колокольчик рафтем.